гулдона арӯси баҷоии қадами қурбон аст. Унвон дошт суҳбати видеоии ҳамкорамон Рустам Азимӣ ҳамроҳи сарояндаи умедбахш Гулдона Алиёрзода. Ҳамин ки ин навор дар ютуб-канали Оила Тиҷӣ пайдо шуд, ҳар гуна сару садоҳо нисбати Гулдона ва қадами қурбон ба гӯш мерасид. мегӯянд ки баъди тамошои ин навор зани қадами қурбон ба сари Гулдона омадааст. оё ин овозаҳо ҳақиқат доранд? барои аз асли воқеа бохабар шудан мо бо худи Гулдона ки ҳамроҳи қадами қурбон ба маҳфили туёна равона буданд дар роҳ ҳамсӯҳбат гаштем. дар мошини сарояндаи хушовоз Гулдона Алиёрзода қарор дорем ва онҳое ки видеои ману Гулдонаро аз хонаи Гулдона ки барномаи мо меҳмони нохона буд тамошо карданд, арзу миннатдорӣ мекунем ки баҳои баланд додан ва онҳое ки моро танқид карданд паноҳшона ба худо месупорем. Гапи бад гуфтанӣ нестем. ҳамашона дӯст медорем. Худованд бандаи дӯстдор дорад. мо нисбати ягон нафар душманиам надоштем. Гапи баландам гуфтагӣ нестем. суханои чӣ бад буд чӣ хуб буд дар ҳаққмон гуфтанд. шумо айни ҳол ҳамроҳи қадами қурбон гонка доштем. мақсади ин кори шумо дар чӣ буд? барое ки қадами қурбон барои ман вақту соат лаҳзаҳо раватестем ва мурафтестем баъд устоз мешав устоз хеле мишмишҳо байни мардум аст ки гӯё шумо зани ба ҷои қадами қурбон бошед. ин дар ин гап чӣ гуфтанед? қадами қурбон зан дорам, хонаи обод дорам. как раз ҳозир аз пеши ҳамсараш омаде? ҳамсараш бар ивази ҳамин қадар гапи мардум бо ҳамсари ӯ рафту омад доред мисли апаву хоҳа аст. мухлисон ва бисёр шуморо танқид мекунам. ман ҳам барам ҳам танқидҳош қатъи ман дӯст медорам. мухлисон ганда мекунанд чизе мегӯянд майли